салому алайкум доварони гиромӣ ва тамошобинони азиз. Ман Расулов Қосимҷон, хонандаи синфи даҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 44 ноҳияи Ёвон. Ман дар ин ҷо якчанд асбобҳоро ихтироъ кардам ва асбобҳои сохтаи ман ин самолёти шакли модели нав дар шакли хурдтар мебошад. Ва чизи дуюм сохтаи ман ин арбалета, яъне мини арбалета, ин низ дар шакли хурд ва қулай сохта шудааст. Ва асбоби ихтироъкардаи сеюми ман ин қалами электрикӣ мебошад, ки бо воситаи он метавон яъне дар оҳангҳо, яъне дар фулузот ҳар гуна расмҳо ё ин ки ҳарфҳоро навишт ва он аз оҳан яъне ҳамеша боқӣ мемонад ва пок намешавад. Ин модели шакли нави самолёти ба истилоҳ яъне кукурузник мегӯянд ва дар шакли нав ихтироъ карда шудааст. Яъне бо воситаи дуто муҳаррики пеш ва қафо мебошад, ки ин барои ҳаракати яъне ҳавопаймо дар осмон хеле кӯмак мерасонад. Ва вазифаи ин ду муҳаррик, яъне муҳаррики пеш вазифаи кашандагӣ, яъне ҷисми ҳамин ҳавопайморо дар фазо яъне ба тарафи пеш мекашад ва вазифаи муҳаррики дуюм бошад, яъне аз қафо тела додани ҳамин ҷисмро дорад. Ва ду муҳаррикро аз он сабаб мо дар ин насб кардем, ки ҳам дар шакли хубтар парвоз кардан ва ҳам ин механика аст ва мо гуфта наметавонем, ки масалан ин ҳамеша кор мекунад. Вақте ки дар осмон парвоз карда истодааст, масалан мешавад, ки як муҳаррики он аз кор мемонад ва метавонад бо воситаи дуюм муҳаррик то ҷои лозима бурда ҳавопайморо яъне ба замин фуруд дорад ва яъне ба тарзе ки бевоситаи ягон осеб ё ин ки зарар. Ва асбоби дуюми сохтаи ман ин арбалета дар шакли хурд ё ин ки мини арбалета мебошад. Барои ҷойҳои истироҳатӣ ва фароғатӣ, масалан ба ҷойҳои тирпаронӣ метавонем мо инро истифода барем, ё ин ки бо он ягон шикор кардан низ мумкин аст. Он шакли хурдро дорад ва яъне ягон намуд шакли инро тағйир додан мумкин нест ва тарзи кори он чунин мебошад. вақте ки мо инро омода мекунем, яъне тири онро дар он гузошта ва метавонад ки то дурии 35-40 метр тирро яъне партояд ё ин ки ба нишон бурда расонад ва тарзи кори он чунин мебошад. асбоби сеюми сохтаи ман ин қалами электрикӣ мебошад ва тарзи кори он яъне бо қувваи барқ кор мекунад ва чӣ хеле ки гуфтем, он ҳамеша дар тани фулузот менависем ва ба тарзи мондагор ҳамеша боқӣ мемонад. Масалан дар тани кордҳо ё ин ки ягон қошуқ ва дигар ашёҳои хурд ё ин ки бузург метавонем ки нависем. Яъне барқ аз ду қувваи манфӣ ва мусбат иборат аст. вақте ки қувваи манфӣ инро дар фулузот пайваст менамоем ва бо воситае ки қалам яъне қувваи мусбатро мегузаронад ва хокае ки дар қалам мавҷуд аст дар шакли майда шуда дар тани оҳан ҳамеша мемонад ва тарзи кори он чунин мебошад. Азбас ки каме хатар дорад, мо бо воситаи қувваи барқ кор мекунем. аз ҳамин сабаб мо ба дастпӯшакҳо эҳтиёҷ дорем. ман бо воситаи ин асбоб дар ин ҷо як хат кашидам ва шумо доварони муҳтарам метавонед аз наздик шинос шавед.
намешад ки мисол бе қувваи ҷараён қалам мисол дар танаи мо фулузот нависта шаванд. ман нақша дорам ки дар оянда ҳамин асбобро бе қувваи барқ яъне бо воситаи батареяҳо ки қувваи барқро яъне ба худ захира мекунад ва бо ҳамин бо воситаи батареяҳо инро истифода барем. шумо боварӣ ҳосил кардед ки дар ҳақиқат ранге ки мисол қалам дар танаи мисол фулузот навишта мешавад намеравад, тоза намешавад. шумо гуфтед барои чизи тарихӣ гуфтед, лекин ҳамин чиза бовар доред ки дар асл ҳамин хел чизи тарихӣ мемонад, мисол 50 сол, 100 сол, 300 сол. ман инро дар корт навиштам ва аз корт баъд якчанд рӯзи ки корт кор мекунад, масалан якчанд чизҳоро мебурад, ин тоза намешавад, дар тани ӯ ҳамеша мемонад. шумо гуфтед ки арбалет ми чи ҳамуна яроқ гуфтан мумкин? инро яроқ гуфтан мумкин аст ва яъне яроқи сабук аст. шумо чӣ хеле ки дар самолёте ки шумо сохтед ду двигател гузоштед ҳам хел аст. дуюм муҳаррике ки мисол дар самолёт насб кардед, дар вақти ҳаракат агар суръат мисол ба 300-400 километр тақсими соат расад, дар ин ҳолат дар оҷа газе нест ки ё ки мисол ҳавое нест ки мисол двигатели дуюмиянги шумо кор кунад. пас ман фикр мекунам ки ӯ двигатели дуюми шумо сохтед дар вай ягон асос надорад. вақте ки муҳаррики аввал ягон нуқсон пайдо мекунад ва ё аз кор мемонад, вақте ки ва суръати ин паст мешавад, масалан мо аз борои ягон дарё ё кӯҳ мегузарем ва дар он ҷо ягон ҷои нишастгоҳ нест, метавонад ки муҳаррики дуюм ӯро то ягон ҷои ҳамворӣ бурда расонад. шумо дар чунин пешниҳод мекунам ки ба ҷои дуюм муҳаррике шумо насб кардед, дар ҷо бояд муҳаррикҳои реактивни мондан дар кор, ки мисол аз ҳисоби импулс ҳаракат кунад. фаҳмо? ман бори дигар миннатдории худро ба телевизиони Баҳористон ва ташкилкунандагони озмун мерасонам ки мо ҷавононро яъне дастгирӣ мекунанд.